салом дӯстону мухлисони ҳамешагии канали барсатиҷи. барселона бо ҳисоби минималӣ тавонист дар бозии охири худ дар Камп Nou муқобили Осасуна пирӯзӣ ба даст орад. Ин бозии муҳим барои каталониҳо ба ҳисоб мерафт, зеро тафовути имтиёзҳо афзун шудаасту агар Барселона дар рақобати навбатӣ аниқтараш дар дербии Каталония муқобили Эспаньол ғалаба ба даст орад, пас пеш аз муҳлат қаҳрамони Испания мегардад. хуб дӯстон, имрӯз атрофи дастаи Барселона хабарҳо зиёд ба нашр баромада истодаанд ва дар навори имрӯза ҳамаи онҳоро ба пуррагӣ бароятон пешкаш хоҳем кард. лутфан лайк зери навор ва об нашуданро фаромӯш насозед. акнун бошад бароят чинед, мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. баъди пирӯзии муҳими Барселона ки дар боло қайд карда будем, атрофи роҳбарияти бошгоҳи каталонӣ ва аниқтараш дар бораи Матео Алеманӣ хабарҳое баромаданд ки ҳатто аъзоёни дастаро дар шок гузоштанд. Матео Алеманӣ бинобар сабаби норозӣ будан аз корҳои президенти даста ва аъзоёни шӯрои директорон намехоҳад ҳамкориро бо Барселона идома диҳад. ба Алеманӣ пешниҳодҳо аз ҷониби дастаи англисӣ ва аниқтараш Астон Вилла бо шароити беҳтар ва бо вазни молиявии хубтар нисбат ба Барселона шудааст. дастаи каталонӣ барои нигоҳ доштани Алеманӣ талоше надорад, зеро қувваи молиявии даста ба ин чиз иҷоза додан наметавонад. албатта қарори тарки Барселона кардан сабабҳои зиёди худро дорад. яке аз он сабабҳо бошад нофаҳмоӣ бо Лапорта буд. онҳо дар се масъала бо ҳам мувофиқ набуданд. аввалан ин ки директори варзишии Барса мехост ки Френки де Йонгро ба Манчестер Юнайтед фурӯшад. вай гуфтушунидҳоро бо девҳои сурх то ба марҳилаи ниҳоӣ расонид, аммо Жоан Лапорта бошад исрор кард ки немҳимоятгар мехоҳад дар Барса бимонад ва ӯ набояд фурӯхта шавад. дуюмин ин ки Алеманӣ намехост ки каталониҳо шартномаро бо Усмон Дембеле тобистони соли гузашта тамдид кунанд, зеро Усмон ва агенташ ҳангоми гуфтушунид вақткашӣ карданд ва қарорро ба таъхир гузоштанд. дар натиҷа бошад Хави исрор кард ки ба ҳамлагар шартномаи нав пешниҳод карда шавад. ғайр аз ин, Алеманӣ бо нақшаи Барса барои мавсими оянда розӣ нест. ӯ боварӣ надорад ки бозгашти Месси ба даста кӯмак мекунад ва аз ин рӯ мехост ки ба навсозии ҳайат ва бозингарони ҷавон вақти бештар ҷудо кунад. аммо роҳбарият пеш аз ҳама ба тамдиди шартномаҳо бо собиқадарон ба монанди Бускетс, Роберто ва ҷустуҷӯи имкони бозгашти Лео тамаркуз мекарданд. Алеманӣ инро дуруст намешуморид, алалхусус дар ҳолате ки клуб наметавонад бо Араухо ва Гави шартномаҳои даркориро ба қайд гиранд. яъне ки аз як нуқтаи назар Алеманӣ дар ин маврид ҳақ аст ва намехост ки ба риск раваду ояндаи дастаро дар хатар гузорад. дӯстон, шумо ин ҳадафҳои Алеманиро чӣ гуна баҳо медиҳед? оиди ин масъала ҳатман дар комментария қайд кунед. новобаста ба диққати дигар дастаҳои аврупоӣ ва вазъи феълии бошгоҳи Барселона, ҳамлагари каталониҳо Ансу Фати нияти тарки Каталония карданро надорад. чанде қабл вохӯрии бузурге байни агенти Фати Хорхе Мендес ва падари футболбоз Бори Фати баргузор гашт. баъди вохӯрӣ рӯзноманигорон оиди ояндаи Ансу аз падараш суол карданд ва Бори Фати ин навбат бепарда сухан карда аз боқӣ мондани писараш гуфт. ¿Se queda en el Barça? Sí, sí. ¿Se va a quedar en el Barça o no? Sí, sí. ¿Seguro? Bien, bien. ¿Estáis contentos? ¿Segurísimo? Muy contentísimo. ¿Sí? ¿Y la reunión con Jorge cómo ha ido? ¿Pero se queda o no se queda? ¿Se queda? Ansu, sí. рӯзи дигар рӯзноманигор Ҳелена Кондитс ки ба маълумотҳои дохили дастаи каталонӣ машғул аст, баъзе ҷузъиёти суҳбат байни намояндагони ҳамлагари ҷавонро ошкор кард. ба гуфтаи ин рӯзноманигор, Мендеш ба Фати ягон пешниҳоди дигар клубҳоро наовардааст ва ин вохӯрӣ барои он гузаронида шудааст ки оё Фати фикри худро дар бораи ояндааш дар Барселона тағйир додааст ё не. Ансу Фати ҳанӯзам тасмим дорад ки боқӣ мемонад ва барои мавқеи худ муборизаро идома диҳад. Фатиро аз Барса танҳо як ҳолат метавонад ҷудо кунад. он ҳам бошад ба шарте ки агар Хави рӯйрост ба футболбоз оиди лозим набудан ва ба нақшаҳои даста шомил нашуданаш гӯяд. дар умум оҳиста оҳиста бозии Фати беҳтар шуда истодааст ва дар бозии бо Осасуна ҳам нақши ӯ дар ҳамлаҳои даста назаррас буданд.
рӯзноманигори машҳур ки бештар ба хабарҳои инсайдии худ ном баровардааст, Фабритсио Романо оиди ояндаи Месси нуқтаҳои ниҳоиро ба нашр баровард. Ояндаи Месси маълум шуд ки чӣ мешавад. Лионел Месси бо дастаи парижӣ тамдиди ҳамкорӣ нахоҳад кард. Инсайдер Фабритсио Романо маълумотеро нашр кард ки ба он ҷузъиёти паси пардаи гуфтушунидҳо оид ба шартномаи нав байни падари Лионел Месси ва ПСЖ рӯй додааст, равшанӣ медиҳад. Ба гуфтаи Фабритсио Романо, як моҳ пеш Хорхе Месси ба парижиён хабар додааст ки писараш ва муштарии ӯ дар лига як бозӣ карданро идома намедиҳад. Месси дар охири мавсим ПСЖро тарк мекунад. Ҳоло дар ин бора ҳеҷ шаке нест, навиштааст Романо дар твиттераш. Пас аз бозии охирини ПСЖ бар зидди Лориан ва шикаст бо ҳисоби 1-3, Лионел Месси ногаҳон аз Арабистони Саудӣ аксҳои худро пост кард. Ин кишвар ӯро ҳамчун сафири дархости ҷоми ҷаҳони 2030 даъват кардааст ва Лео барои иҷрои ӯҳдадориҳои худ оиди таблиғотҳо рафтааст. Аввалан дастаи ПСЖ барои бозингарон яку якбора 4 рӯзи истироҳат дод, аммо бинобар шикаст нақшаҳо тағйир ёфтаанд ва Галте машқҳоро ба рӯзи душанбе гузоштааст. ҳамлагари аргентинӣ гӯё дар ин бора вақте фаҳмидааст ки дар Фаронса набудааст. На Галте ва на Кампуш ба ӯ иҷозаи тарки ҳайатро надодаанд ва маълум шуд ки Месси ин корро худсарона кардааст. Ҳамакнун равшан мешавад ки қаҳрамони ҷаҳон аллакай тасмими ниҳоии худро гирифтааст ва пас аз ба охир расидани шартнома аз дастаи парижӣ ҷудо мешавад ва ҳама чизи боқимонда барои ӯ он қадар муҳим нест. Дастаи ПСЖ Мессиро барои 2 ҳафта аз машқҳо дур кардааст. Ҳамчунин интизор меравад ки акнун ба ӯ ҷаримаи ҷиддии молиявӣ низ дода мешавад. худи Лео ният дорад ки ин 2 ҳафтаро дар Барселона дар хонаи худ гузаронад. Кӣ медонад, шояд дар ин 2 ҳафта боз ҳодисоти ғайричашмдош низ рух медиҳад. мо танҳо мунтазир мемонем ва ҳатман оиди навгониҳо ба шумо навор пешкаш хоҳем кард. То боздид.